Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен. Нафароне ки тарафи Гипраземда, Пахтакор, маҳаллаи Шайнак ҳамин тарафода хонаи фурӯшӣ дошта бошен, дар номерҳои поёнбуда ватсапи мо ҳаст, муроҷиат намоед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Дигар тарафҳоам муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, Пахтакор, маҳаллаи Шайнак. Роҳе ки омадем дӯстони азиз, аз Тоҷирон то пеши ана ҳаминҷо 4 километр роҳ аст дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Маршруткаи 45 аз Колхози Россия мебиёяд дӯстони азиз. Маршруткаи 56 то раҳи Калона мебиёяд дӯстони азиз. Раҳи Калон наздик аст инҷо. Раҳи Калон мешавад ва камтар поёнтар хонаи фурӯшӣ ана ҳамин. Масҷиди 5 вақта ҳаст дар наздики хона. Мактаби 127 дар наздики ана ҳамин территория ҳаст дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ забораш аз ана ҳаминҷо сар мешавад дӯстони азиз то пеши ана ҳамин дарвоза. 7 сотиқ замин, 10 дар хона, 267 квадрат. Нархи ин хона дӯстони азиз договорной аст. Маълумоти бештарро номерои соҳибмулк ҳам мемонем. Маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. Нашод сумаш договорной мебошад дӯстони азиз. Хоб, ҳозир полни то охири видеоро тамошо кунед дӯстони азиз. 7 сотиқ замин гуфтем, ростаки дар омадем. Анам хеле як ҳавли калон мешавад. Ростаки да бигем як ҷои агарот дорад. Аз ин тараф пушти хона аст дӯстони азиз. Аз ин тараф ҳам бино, аз ин тараф ҳам бино, як бинои нави дигар дуошона бе ремонт аст. Хоб, дар сари роҳ якум дар медароем дӯстони азиз. Як ҷои ҳоҷатхона ва ванна кардагиам. Майда времянка бигем. Дуюмги хона ана ҳамин аст. Чизу чорааш договорной, нарху наво ҳамаш договорной ҳисоб мешавад дӯстони азиз. Хоб, дигари хона, як хона дар инҷо дуюмги хона мешавад. Дар ин бино ду хона буд дӯстони азиз. Дар бинои дигар ростаки медароем як зали калон аст. Боду ҳаво тоза аст. Свет доимӣ аст дӯстони азиз. Оби скваж аст, мотор задагиам, камбудӣ надорад. Як бочкаи калони дигар дар боло. Хоб, ба пеши ана ҳамин бино мегзарем. Инҷо як ҷо мебинем чалӯи ангур, як боғи агароте ки дарахтҳои мевадиҳанда аст дӯстони азиз. дар инҷо бошад ду комнатаи калони дигар аст. Якум хона, дуюм хона. Як зали калони дигар. дар ана ин бино якто, дуто, сето, чорто залаш хати 4 хона дар инҷо. Ду хонаи дигар дар пеши дарвоза, бинои дигар 4 таи дигар дар ана ин бинои нав. Дар инҷо мебинем ки як ҷои оғил бигем, алобхона не дӯстон, ҳезумхона бигем. инҷо як ҷои ҳоҷатхона времянка кардагиам. ҳамин ростаки бинои нав аст дӯстони азиз. бочкаи об дар анам боло, бочкаи яктона. натори об аст. об камбудӣ надорад. хоб, мебароем ба дуюмошона, баъдан ба
як мошона нишон медиҳем дӯстони азиз. дуюм мошона римона дорад падъабой бигем тайёр кардагиам. як комната аз ин тараф, аз дасти ростаки санузел поин кафелаш тайёр аст. аз ин тараф бошад як хонаи зимнӣ компактни дигар. обаш дӯстони азиз дар аз ин ҷо кӯча берун мешавад. дар оби ҷубори калон аст, ранги лаби наҳрворӣ. мақсад об меравад дӯстони азиз, ягон камбудӣ нест, нашод об раҳа. як комнатаи дигар дар ин ҷо, комнатаи зимнӣ дар ин ҷо бошад. як комнатаи дигар, якто санузел майни якум ошона дуюм ошона маналид. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст, камбудӣ надорад, фақат ремонтталаб аст дӯстони азиз. хоб, хонаро дидем, ҳама ҷои хонаро нишон додем дӯстони азиз. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразен, Пахтакор, маҳаллаи Шайнак. 7 сотиқ замин, обши 10 дар хона, квадрат 267 квадрат, як бочкаи яктона гуфтем, об, скваш. нархи хона гуфтем договорной аст дӯстони азиз. маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. номерои соҳибмулк барои тамос 915 04 0065, ватсап 009 80 17 17. дар ан ҳамин ду номер занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. мактаби 127 гуфтем, маршруткаи 45 56, 4 километр роҳ аз шоҳрои Калон, аз пеши тоҷирон то пеши хона дӯстон. маршрутко ба назди анаи маҳалла болотарак аст, мебиёяд дӯстони азиз. камтарак пиёдарав дорад, камтарак. масҷиди 5 вақта болотарда ҳаст. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем ва дар номерҳои поёнда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.